Ассалому алайкум, дӯстони азиз, Худованд нигаҳбон боша. Қарор дорем дар Котельники, тарафи Селикат. Дӯстон, квартираи фурӯшӣ бибинед. Дом 16, подъезд 1, квартира 22, яъне ки 22 этаж. Мо мебуроем, хона нишон метиҳем, ба диққат, илтимос, тамошо кунед. Ин дари мо аст, ай дар медуроем майда майда. Дӯстони азиз, тамошо кунед. Квартира нозанин, люкс, яъне люкс дар назар дорам, ки тоза аст. Як моҳ, 2 моҳ зиндагӣ кардагиам бачаҳои, ай бачаҳои тоҷики худмон. Ака, чӣ бизнесе доранд, бо чӣ проблеме доранд, хулоса, мехоҳанд дастурошон фурӯшаш. Квартира ва тамоми санъатша метавонед, дӯстони азиз, занг бизанед. Илтимос, шахсое ки имконият, шароити харидан надоре, Худованд ака бойту кунаву ғам нате, бародаро, барое ки намедонам, 5 миллионш мега, 10 миллионш мега, 15 миллионш мега, ман намедонам. Ина иҷа ванна шай, душ шай, дӯстони азиз. Ака, видеои манам деҳқонӣ анда, дӯстон, ака, бо хафа нашед, видеом деҳқонӣ. Ина и тараф иҷа душ, дасти рост инаи комнатаи якум, баъд комнатаи дуюм. Хулосам, хел нишон дода мерем, дӯстон. Хуб, ина то ма то балконша нишон метим. Рақамҳо дар рӯи экран: 923 391 51 68. Соҳиби хонара занг мезанед, чахчах мекунед. Квартираҳо оли палас малас дохтагӣ неҷа нест. Ҳол дар комнатаи дигаре мерем, диван ҳастай. Хак, ай барои одами халқ зиндагӣ кардан тамом. Квартира нозанин, квартира, мақсад, деворош ғавс, садора намебуроранд. Хайне коридормон аст, беҳад хуб аст. Ба он хотир, дӯстон, занг бизанед, илтимос. Кадми харидори аз шумо хоҳиш карда мешавад, ки лайки, комментариёто бизанед, то видео паҳн шавад, хоҳиш мекунам. Ина комнатаи дигаре медорем. Комнатаи дигариш чиай? Як диван мондагиай, ишам тоза. Касе харидаш, баъд палас медоза, қолин медоза, вай кори вай, зиндагӣ вай. Трезорш ҳамаш пластикӣ, ба қонун қоида соз кардагӣ беташ. Дӯстони азиз, инаи комнатаи дуюмша. Ҳозир мерем комнатаи дигариш. Хуб, дӯстон, и домо домои хуб ҳастанд, бачаҳои худмонам дар тарафҳо ҳаст, дар территорияҳо. Хуб, дӯстон, мегзарем майда майда. Ҳо, инаи комнатаи дигариш, се комната нишид, дӯстон, бибинед, дӯстони азиз, ки как бигам, пашти истодагиам хел. Хулоса, чӣ бигум, як нуқта бас аст. Агар шуур аст, кадме квартира хари, нархи арзон қатӣ мефурӯшад. Чӣ мушкилӣ дорад, ман намедонам, алло шоҳид. Нархи арзон қатиш. Ина ия балкони якум, ина бибинед, балкони якум беҳад хуб кардагӣ. Балконаш мисли кухни кардагӣ, ҳами кухни ҳаст, ҳамия дар балкон туғри кардагиан, ки яъне инҷа ҳуяк мекунед. Бибинед, чанд қа баландӣ. Оҳ, бача, стадиони футбол. Ина дар болоя ҳиҷомаи дига ҳуй мекунӣ, ҳиҷома карда мегардӣ. Ба он хотир, дӯстон, метавонед ба ҳамин рақамо, боз ҳам мегум, занг бизанед. Мерем дигарс, мехонем дигарша. Хулоса, тамошо мекунем, дӯстони азиз, дигарша. Дига ина, хулоса, ки ҳами кухни буд, яъне ҳамия гирифтиян, бо комната кардагиан. Иам як идеяи хуб. Хай, нишон додем. Хуб, дӯстони азиз, ҳамаш чики пики, ҳамаш хуб. Медроем дигар ҷош. Гуфтиам гапҳо дододон. Иҷа туалет. Хуб, дӯстон, иҷа туалете. Хай, ванашта усу, туалетшта и тараф. Чӣ бигум, квартираи нозанин барои шахсоне ки метавонанд чикор кунанд, биёянд, зиндагӣ кунанд. Хуб, бародарои азиз, ҳамаро нишон додам, ҳамаро тинҷ. Ина коридор мо, бинед, чанд қадар хушрӯ аст. Боз ҳам мегӯм, илтимос, ба рақамҳои 51 68 занг бизанед. Ина мебироем, исина нишон метиҳем. Бибинед, аиҷа чӣ хел бо ҳаво хуб аз дастай, чӣ мегӯянд, баридон. Ина тамоми шаҳрам мебинед, тамоми шаҳри Москвара дурустараш. 22-юм этаж да қарор дорад. Илтимос, бародаро, раҳмат барои дастгиритон, барои лайки, подписё, чӣ мегӯям, подпис кардагионтон. Дигар забоном намегарда. Ина, бародаро, мерем майда майда. Инаи дарни лестницаомо. Худо нигаҳдор.